салому алайкум дӯстони азиз, шабакаи ҷадид про аст. тӯли чанд дақиқае бо шумо. Видеои навбатӣ дар бораи удалид кардани задни фон дар телефони мобилии худ, яъне нест ва ё дигар кардани манзараи дар пушти одам буда. баъзе аз бародарон хоҳиш карданд то дар ин бора видеое карда нишон диҳам. ба фикрам ин мавзӯъ барои навблогерон ҳам мавзӯи зарурӣ мебошад. шояд дар ин мавзӯъ видеоҳо дар YouTube бисёр бошад, аммо дар ин видео чӣ хел удалид кардани задни фонро бе истифода аз ягон намуди программа нишон медиҳам. барои ин мо интихоб мекунем яке аз браузерҳоро, фарқ надорад Google бошад ва ё ин ки Яндекс. ба браузер даромада дар ҷои поист ин сайтро менависем. ва дар ин ҷо аз сайтҳои ба мо пешниҳодшуда интихоб мекунем удаление фона на изображение. баъди ба сайт даромадан загрузид изображение пахш мекунем ва аз галереяи худ расми заруриро интихоб мекунем. баъди интихоби расм отправить мекунем. ва чӣ хеле ки мебинед аллакай задни фон нест шудааст. агар сурати шумо сифати хуб надошта бошад, ин программа ба хатогӣ роҳ дода ба пуррагии фонро бурида наметавонад. барои ин истифода мебарем аз настройкаи редактировать ва ин хатогиҳоро дар ин ҷо мо ручной ислоҳ мекунем. настройкаи редактировать ба мо имкон медиҳад то хатогиҳои сайтро ислоҳ намуда дар пушти расмамон ҳар гуна манзараҳоро гузорем. аммо ман иваз кардани манзараро дар ин сайт тавсия намедиҳам, чунки дар ин ҷо мо наметавонем размери одамро, объектро калон ва ё хурд кунем. хулас, баъди он ки хатогиҳоро ислоҳ кардед, пахш мекунед скачатро ва чӣ хеле ки мебинед аллакай сурати мо скачат шуд. ҳарчанд дар ин ҷо пушти сурати мо сиёҳ аст, вале ин барои дигар кардани манзара ҳеҷ мушкилиеро пеш намеорад ва барои суратҳои дар сайт дохил кардаатон ҳеҷ ташвиш нашавед. онҳо баъди 1 соат автоматически удалид мешаванд. дӯстони азиз, ин буд яке аз роҳҳои осонтар ва дар муддати кӯтоҳ удалид кардани задни фон. расми сахранидкардаи худро метавонем дар ҳама гуна программаҳо истифода бурда дар пушташ ҳар гуна манзараҳоро гузорем. агар аз ин видео ба шумо фоидае расида бошад ва ё ин ки кори шуморо осон карда бошад, мо бениҳоят хурсанд ҳастем. фикр мекунам давомаш ба шумо фаҳмо мебошад. агар видео ба шумо маъқул шуда бошад, лайк гузоред, ба канали мо обуна шавед ва боқӣ дар паноҳи худо бошед.